салом алейкум дӯстони азиз, умедворам сиҳату саломатед иншааллоҳ. аллоҳ баракат омӯта. пеш аз он ки мавзӯъро сар кунем, аз ҳар як шумо хоҳиш мекунам ҳамин навора ба дигарон равон кунед, яъне падилиса кунед, чи инстаграм бошад, чи фейсбук бошад, чи ватсапу имову вайбер бошад, дар контактотон падилиса кунед, хоҳиш мекунам. ман ҳозир навори бародара мемонам чӣ хоҳиш дора аз мо ва иншааллоҳ ки бо камтарак суҳбат мекунем дар ҳамин мавзӯъ. аллоҳ баракат омӯта. салому алейкум ҳамватанони азиз, иншоалло ки ҳамат хуб ҳастен, соз ҳастен, саломат ҳастен. ҳамватанони азиз, мо ҳамин дархост дорем ки барои дарёфт кардани бародармон Азизов Ҳафизуллоҳ бетараф набошед. бародармон аз 13 август, аз санаи 13 август охирон тамоси кардагиш ба хонагиашон ба тариқаи шабакаи ватсап мебошад. гап задагӣ ки ма кор даем, ай кор баромадагии 24 соата ком ресторани да, кадом ошхонаи да кор мекуна, маълумот надорем. дар ҷои кори навош буда иҷа маълумот надорем. хонаи квартирашам бачаҳои қад ки места, ягон кас маълумот надорем. ай 13 ҳамин число дар тамос нестай. вообще ягон хел дар ягон мақсад не телефонаш киштагӣ, хомӯш кардагӣ, ҳамаш ягон хел наёфтистемаш. хонагиашон бениҳоят дар таш мақсад хавотиран ки бача киҷо шид, барое ки ҳар рӯза отчёт мекард. бача бераагард ягон чиз набуд, фақат бача кор дамерафт, меомад хонаш, ҳар рӯза отчёт мекард хонашон ки падар модар надора, пашта отчёт мекард ки омадам ай кор ё ки кор дарафтистам. илтимос ҳамватанони азиз, дар ҳамин масъала бетараф набошед, ба дарёфт кардани ҳамин бародар кӯмаки хитон набарасонед. ҳамеша соғ саломат бимонед и бошед.